ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайхом. дар маҷлиси навбатии ҳафтавори назди раиси шаҳр асосан иҷрои дастуру супоришҳои ҳафтаи сипаришуда баррасӣ гардид. вобаста ба иҷрои вазифагузориҳо раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода андешаву эродҳои хешро баён кард ва нақшаи вазифаҳои ҳафтаи навро муайян намуд. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши нахустини барнома. маҷлиси ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор гардида дар он нахуст масъалаҳои кадрҳо баррасӣ гардид. дар ҷаласа ба ҳозирин Сулаймонов Ҷамшед ба сифати мудири шӯъбаи рушди иқтисод ва савдои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва Мерганов Қутбиддин мудири бахши шаҳрии Амонатбонк муаррифӣ карда шуданд. дар идомаи ҷаласа ҳисоботи сардухтури беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент Раъно Абдуллоева оид ба рафти иҷрои ҳадафҳои барномаи миллии коммуникатсионии 1000 рӯзи аввали ҳаёти кӯдак дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2024 шунида шуд. вобаста ба ин масъала раиси шаҳр ба масъулини беморхона барои ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта супоришҳои мушаххас дод. ҳамчунин дар ҷаласа мудири шӯъбаи маорифи шаҳр Шоҳида Мукаммалзода оид ба рафти иҷрои қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 апрели соли 2022 дар бораи барномаи давлатии таъмини муассисаҳои таҳсилоти умумӣ бо кабинетҳои фаннӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ барои солҳои 2021-2025 ва мудири бахши бойгонӣ Қиёмзода Шоҳида оид ба рафти иҷрои обуна ба матбуоти даврӣ ҳисобот доданд. раиси шаҳри Панҷакент аз рӯи масъалаҳои мазкур ҳисоботи масъулинро шунида барои дар вақти муайян шуда бартараф намудани камбудиҳо супориш дод. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҳамчунин аз рӯи масъалаҳои зерин иҷрои нақшаи андоз, насби шиору овезаҳо вобаста ба ҷашнҳои дар пеш истода, баргузор намудани ҳашарҳои дастаҷамъона, бо барқ таъмин намудани корхонаҳои саноатӣ, баррасии муроҷиати шаҳрвандон, иҷрои нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳисоботи масъулонро шунида ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта супоришҳои мушаххас дод. маҷлиси ҳафтавори назоратиро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард бо дарки баланди масъулият, вазифа ва супоришҳоро саривақт иҷро намоянд. ҳар ҳафта рӯзи шанбе дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент қабули шаҳрвандон доир мегардад ва масъулин ҷиҳати иҷрои арзу муроҷиатҳо вазифадор мешаванд. субҳи санаи 29 октябри соли 2022 тибқи нақшаи кори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент рӯзи қабули шаҳрвандон баргузор шуд. рӯзи қабул таҳти роҳбарии муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода идома ёфт. дар оғози рӯзи қабул Муҳаммад Содир Сафарзода бори дигар изҳор дошт ки мақсаду мароми рӯзи қабули раиси шаҳри Панҷакент асосан ба баррасии масъалаҳои мубрам, муроҷиати шаҳрвандон ва дигар масъалаҳое ки воқеан طبق قانون‌های عملکننده جمهوری تاجیکستان به نقشه گرفته شده است عملی خواهد شد. در روز قبول ده‌ها نفر ساکنان شهر و دیهات پنجکین اساساً وابسته به مسئله‌های تامین قطعه‌های زمینی نزد حولگی، بحث‌های زمین و دیگر مسئله‌هایی که برای بهتر نمودن فضل زندگی آنها روانه شده بود با معاون یکمی رئیس شهر پنجکین محمد صادر سفرزاده مراجعت کردند. در جریان روز قبول محمد صادر سفرزاده با مراجعت کنندگان اطلاع داد که هر یک عرض و شکایت آنها در دایره قانون‌های عمل کننده جمهوری تاجیکستان بررسی می شود. وابسته به مراجعت‌های شهروندان به راهبران مسئول دستور سپارش‌ها داده شد و آنها وظیفه‌دار شدند که در اساس قانون‌های عمل کننده و مهلت‌های معین گردیده باید اوید به هر یک درخواست و عرض شهروندان چاره‌های مشخص اندیشند و به آنها به طور خطی جواب‌های مشخص ارسال نمایند.
ҳамин тавр дар рӯзи қабул ҳамаи масъалаҳое ки ба муроҷиати шаҳрвандон вобаста буд аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент баррасӣ гардид ва барои иҷрои онҳо шахсони масъул вазифадор шуданд. бо мақсади афзун гардонидани завқи ҷавонон, баланд намудани ҳисси ватандӯстии онҳо ва ошноӣ бо шароити хизмат, бо иқдоми телевизиони Симо ва ширкати рахш такси 3333 дар шаҳри Панҷакент як гурӯҳ хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр аз қисми ҳарбӣ 05170 дидан намуданд. хизмат кардан ба ватан ифтихори ҳар як ҷавонмарди соҳибватан мебошад. ватане ки имрӯз соҳиби истиқлолу демократӣ, тинҷиву осудагӣ дар фазояш пойдор аст, бароямон мисли падару модар азизу муқаддас аст. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон қарзи фарзандии ҳар як ҷавонмарди миллати тоҷик аст. ҳар як ҷавоне ки дар чунин сарзамини биҳиштосо зиндагӣ дорад, бояд ҳатман хизмати модар ватанро бо сари баланд адо намояд. бо мақсади боло бурдани сатҳи тафаккури меҳанпарастии ҳар як ҷавонмард, ошноӣ бо рафти хизмати ҳарбӣ ва шарту шароитҳои он ҳатмӣ буда, ҷиҳати дилбастани онҳо ба хизмати ҳарбӣ мусоидат менамояд. бо ин мақсад роҳбарияти ширкати Садо ва Симо дар ҳамкорӣ бо ширкати ватании рахш такси дар шаҳри Панҷакент як гурӯҳ хонандагони макотиби миёнаи шаҳри Панҷакентро бо рафти хизмати аскарону сарбозон ва шароити буду бошашон дар қисмҳои низомии ҳудуди шаҳри Панҷакент ошно намуд. санаҳои 28 ва 29 октябри соли равон як гурӯҳ хонандагон аз макотиби миёнаи шаҳри Панҷакент ба қисми ҳарбии 05170 ташриф оварда, аз наздик бо сатҳу усулҳои хизмати аскарону сарбозон шинос шуданд. дар ҷараёни ин сафар хонандагон аз ҷои хоб, ошхона, амбори нигоҳдории маводи хӯрока, ҳаммом дидан намуда, ҳамзамон аз маҳорати сарбозон ҳангоми адои хизмат бархурдор гардида, бо ҷавонони ватандӯсту далери диёрамон мулоқот анҷом доданд, ки дар рафти мулоқот сарбозони ин қисми низомӣ аз фароҳам будани шароитҳои хуби хизмат изҳори қаноатмандӣ намуда, аз хонандагон даъват ба амал оварданд, ки дар оянда бо фарорасидани синни хидматашон бо хоҳиши худ бо азму иродаи қавӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста аз ҳар як ваҷаб хоки муқаддаси кишвари худ дифоъ намоянд, зеро тинҷиву осудагии ҳар як фарди кишвар аз талошу кӯшиш ва заҳматҳои аскарону сарбозони меҳанпараст вобастагии калон дорад. барномаро идома медиҳем. дар муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакент вобаста ба мавзӯи 30-солагии иҷлосии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон хонандагон иншо нависанд. тафсилоти бештар дар гузориши дигари барнома. даври мактабии озмуни телевизионии иншои беҳтарин ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иқдоми телевизиони Симо таҳти сарпарастии ширкати рахш такси бахшида ба таҷлили сазовори 30-юмин солгарди иҷлосии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гардида буд, дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Панҷакент баргузор гардид. нахуст сарпарасти озмун роҳбари ширкати рахш такси дар шаҳри Панҷакент бо иштирокчиёни озмуни мазкур суҳбат анҷом дода, шарту шароити озмуни мазкурро ба онҳо фаҳмонид. сипас хонандагон бо дарки масъулият иншоҳоро навиштанд. бояд қайд кард ки хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Панҷакент дар озмуни телевизионии иншои беҳтарин фаъолона иштирок намуданд. озмуни мазкур дар ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру деҳоти Панҷакент бо навбат гузаронида мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломативу сарбаландиро хоҳонем. хайр.